барои баланд бардоштани ҳосилнокии зироати картошка бояд ҳатман нуриҳои органикию нуриҳои минералӣ ҳатман дар кишти картошка истифода бурда шавад. меъёри истифодабарии нуриҳо дар кишти картошка ҳатмӣ аст, чунки бояд меъёри муайяни онҳо дода шавад, на меъёри кам ва на зиёд, чунки ҳам кам ва ҳам зиёд метавонад ба нашъунамо ҳосилбандии картошка таъсир расонад. меъёри муқаррар гардида ин 20-30 тонна пору дар 1 гектар ҳангоми пеш аз шудгори асосӣ дода мешавад, дар хок омехта карда мешавад. ва меъёри истифодабарии нуриҳои минералӣ ин 110-120 кг нуриҳои азотӣ ва 120-140 кг нуриҳои фосфорӣ ва 150-180 кг нуриҳои калигӣ ҳамчун моддаи таъсирбахш дар 1 гектар дода мешавад. барои ҳамин бояд ҳатман меъёри нуриҳо дар кишт риоя карда шавад, чунки аз меъёр зиёд истифода бурдани нуриҳо боиси талафёбии ҳосил мегардад. бахусус масалан нуриҳои азотӣ агар аз меъёр зиёд истифода бурда шавад, дар натиҷа давраи нигаҳдории картошка кӯтоҳ мегардад. дар давраи нигаҳдоришӣ яъне вайроншавӣ пӯстиш ба амал меояд ва аз тарафи дигар яке аз нишонаҳои асосии пайдошавии парша, яъне қутурак мегӯянд дар вай, ин аз меъёр зиёд истифода бурдани нуриҳои азотӣ аст. бояд ҳатман тавсия медиҳем ки дар кишти картошка риояи дурусти қоидаҳои яъне истифодабарии нуриҳо риоя карда